در موج برنامه اطلاعاتی خبر. муҳридин дар Нью-Йорк бо ёвари Байден вохӯрд, аз ноамниҳо дар Афғонистон иброз доштанд. русия аз 5 октябр шумораи парвозҳои мунтазам ба тоҷикистонро афзоиш медиҳад. ҷузъиёти сафари Рустами Эмомалӣ ба Қазоқистон маълум шуд. кӯмаки $45 миллион Созмони милал ба бахши беҳдошти Афғонистон. дипломатҳои туркман хабари дар кома будани Бердиёмуҳаммедовро шаҳр доданд. дар Нью-Йорк ҳамоно иҷлосии 76-уми Созмони милали муттаҳид идома дорад ва дар ин росто вохӯрию мулоқоти вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон бо намояндагони дигар давлатҳо давом дорад. котиботи вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, Сироҷиддин Муҳридин бо ёвари Ҷо Байден, президенти Амрико ва мудири шӯрои амнияти миллӣ вобаста ба Русия ва Осиёи марказӣ Эрик Грин мулоқот намудааст. бинобар иттилои манбаъ, мулоқоти вазири тоҷик ва ёвари Байден дар Нью-Йорк баргузор гардид ва ҷонибҳо дурнамои муносибатҳои Тоҷикистону Амрикоро мавриди баррасӣ қарор доданд. зимнан ҳар ду тараф ба масъалаи Афғонистон дахл карда пиромони таҳаввулоти охири ин кишвар ва вазъи сиёсию амниятии он табодули назар намуданд. федератсияи Русия аз 5 октябр шумораи парвозҳо ба Тоҷикистонро афзоиш медиҳад. хабар медиҳад ситоди фаврии мубориза бо панҷшавии коронавирус дар Русия. ҳамин тариқ аз моҳи октябр шумораи парвозҳо ба Тоҷикистон дар чанд масир зиёд мешавад. дар як ҳафта то 2 парвоз ба самтҳои Москав-Хуҷанд ва Москав-Кӯлоб ва шумораи парвозҳо аз фурудгоҳҳои Русия ба Бухтар, Душанбе, Хуҷанд ва Кӯлоб то 2 парвоз дар як масир дар як ҳафта афзоиш меёбад, омадааст дар хабар. илова бар ин шумораи парвозҳо аз 5 октябр ба Баҳрайн, Ҳиндустон, Испания, Ҷопон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон, аз 4 ноябр ба Шри-Ланка низ афзоиш хоҳад ёфт. ҳамин тариқ шумораи парвозҳо ба Ӯзбекистон дар масири Москав, Тошканд то 4 парвоз дар як ҳафта афзоиш меёбад. илова бар ин барқарории равобити ҳавоӣ байни Москав ва чанд шаҳри Ӯзбекистон аз ҷумла Бухоро, Самарқанд, Намангон, Фарғона, Урганч, Андиҷон, Тирмиз иҷоза дода шудааст. раиси шаҳри Душанбе, ҳамзамон раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ дар ҷараёни сафари худ ба Ҷумҳурии Қазоқистон бо мери шаҳри Нурсултон Алтай Кулгинов мулоқот хоҳад кард. дар ин бора Спутник Тоҷикистон аз маъмурияти раиси шаҳрдорӣ хабар доданд. ба иттилои манбаъ, раисони шаҳри Душанбе ва Нурсултон меморандум ба имзо мерасонанд ва ҳамзамон ин ду шаҳр мақоми бародаршаҳрро мегиранд. дафтари ҳамоҳангии умури башардӯстонаи Созмони милали муттаҳид $45 миллион аз сандуқи маркази вокуниши изтирории ин созмони ҷаҳонӣ чун кӯмаки башардӯстона ба Афғонистон ихтисос медиҳад. Мартин Гриффитс, муовини дабири кулли Созмони милали муттаҳид дар умури башардӯстона ва ҳамоҳангкунандаи кӯмаки изтирорӣ, дар як изҳорот гуфт, ки ин маблағ дар Созмони ҷаҳонии беҳдошт ва хазинаи кӯдакони Созмони милали муттаҳид ЮНИСЕФ қарор мегирад, то имконияти сихҳиро дар марокизи сихӣ ба вижа дар шифохонаҳои COVID-19 то поёни соли ҷорӣ ҳифз кунад. Гриффитс инчунин дар як изҳорот гуфт, ки дар Афғонистон дору, таҷҳизоти тиббӣ ва сӯзишворӣ дар ҳоли тамом шудан аст ва кормандони соҳаи тиб маош намегиранд. ӯ ҳушдор дод, ки барҳам хӯрдани бахши тандурустии Афғонистон фалокатбор хоҳад буд ва дар сурати вуқӯи ин фоҷиа мумкин аст дастрасии мардум ба ниёзҳои аввалияи сихӣ қатъ шавад. дар изҳорот таъкид шудааст, ки Созмони милал дар канори мардуми Афғонистон аст ва дар лаҳзаҳои зарурӣ ба онҳо кӯмак хоҳад кард. хабарҳо дар мавриди бад шудани вазъи саломатии кишвардори Туркманистон Қурбонгулӣ Бердиёмуҳаммедов беэътимод ва дур аз воқеият аст. дар ин бора ба хабаргузории РИА Новости Сафорати Туркманистон дар шаҳри Москав хабар дод. қаблан дар аксар расонаҳо хабарҳо пайдо шуданд, ки гӯё Бердиёмуҳаммедов дар ҳолати беҳушӣ қарор дорад. аммо намояндагии дипломатии Туркманистон дар Русия гуфтааст, ки хабарҳои як қатор расонаҳо дар бораи бад шудани вазъи саломатии президент комилан беэътимод ва дурӯғ аст. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар танҳисияту хонабод бошед. хайр. برنامه اطلاعاتی خبر
аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.